маълумоти муҳим дар бораи нишонло. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Тамошобинони азиз, бародарон ва хоҳарони меҳрабон, бешак ҳамаи мо бу шумо нишонлоро медонем ва истеъмол кардагӣ ҳастем. Айнан имрӯз дар бораи хусусият ва фоидаҳои нишонло бар шумо маълумот медиҳем. Барои чӣ нишонло айнан дар моҳи Рамазон бисёртар истеъмол карда мешавад? Дар бораи фоидаҳои нишонло медонед чӣ хусусиятҳоро дар бар мегирад? Дар таркиби нишонло сиропе ҳаст, ки барои саломатии меъдаю ҷигар ва ҳамчунин баъзе аз дардҳои ҷулудкаро нест мекунад. Ҳамин тавр, баъд аз хӯрок 2 ё 3 қошуқ нишонлоро истеъмол кунед, барои ҷулудкаҳо аз баъзе дороҳои химиявӣ фоиданок ҳаст. Нишонло меъдаю рӯда ва ҷигарро тоза мекунад, яъне ки филтр бар ин ҳаракат мекунад. Дар кӯдакҳо бошад, пеши роҳи шамолхӯриро мегирад. Баъд аз ин нишонло шахсони рӯзадорро дучор шудан аз баъзе касалиҳо эмин нигоҳ медорад. Тамошобинони азиз, ин буд каме аз маълумоти муҳим дар бораи нишонло. Пас шумо низ барои дигарон ҳам бохабар шудан ва ин навори мо паҳн гардида, дар зери навор лайк гузоред ва худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад.